Инак бо элементҳои идоракуние, ки барои кор бо файлҳои дар диски вуҷуддошта пешкаш карда шудааст, шинос мешавем. Барои ин ки истифодабаранда файли лозимаро интихоб намояд, се элементи идоракунӣ кифоя аст. Drive List Box рӯйхати дискҳои вуҷуддошта, Directory List Box рӯйхати каталогҳо ва File List Box рӯйхати файлҳо. барномаи андозаи файл. дар ин барнома ҳар се элемент истифода бурда мешаванд, ки барои кор бо файлҳо таъин карда шудааст. барнома бояд ба истифодабаранда имконият диҳад, ки файли дилхоҳро интихоб кунад ва андозаи файлро хабар диҳад. талабҳоро барои барномаи андозаи файл ҳисоб мекунем. агар диски дилхоҳро интихоб кунем, аз майдони рӯйхати дискҳо бояд дар майдони каталог рӯйхати каталогҳо дар диск мавҷуд буда пайдо шавад. агар каталогро аз рӯйхати майдони каталог интихоб намоем, дар майдони файл рӯйхати номҳои файлҳои ба каталог тааллуқ дошта пайдо гардад. агар элементи рӯйхати файлро интихоб намоем, дар майдони матнӣ номи файл бояд номи файли интихобшуда пайдо гардад. дар натиҷаи пахш кардан ба дугмаи ОК бояд оинаи хабар пайдо гардад, ки ба истифодабаранда андозаи файлро хабар медиҳад. бо пахш кардан ба дугмаи отмена барнома бояд кори худро ба охир расонад. агар намуди файлро аз майдони омехтаи намуди файл интихоб кунем, рӯйхати файл пайдо мегардад, ки намуди ин файлро дорост. масалан, агар шумо файли матниро интихоб кунед, txt, бояд рӯйхати файлҳои расширении .txt дошта бошанд.